Какую Какую страну? шумо ин нафарро мешиносед? ин ҳамон марди рӯззабон аст ки рӯзи 17 октябр дар қатори Шветсария таҳдид кард ки як хонаводаро ба қатл мерасонад. Я русский человек, мы вас убивать будем. баъд аз нашри ин видео дар шабакаҳо 10 зани украинӣ шикоят карданд ки барои суҳбат бо забони модарӣ аз сӯи ин мард таҳдид шудаанд. яке аз онҳо олҳа будааст ки ин наворро дар ихтиёри радиои озодӣ қарор дод. Какую страну? Какую страну? Какую Какую страну? дар қаҳвахонае дар соҳили куле дар женева моҳи апрели имсол олҳа ва хоҳараш ин мардро дида буданд ки мурғобиҳоро озор медод. хоҳари олҳа аз ӯ хост ки ин корро накунад, вале мард хашмгин шуда аз онҳо миллияташонро пурсид. олҳа ба ҳоҷатхона рафт, вале мард ӯро таъқиб карда тақозо кард ки зан дарро боз кунад. зан нақл мекунад ки ин мард бо садои баланд фаҳш мегуфт ва онҳоро таҳқир мекард. мария, паноҳҷӯи дигари украинӣ, ин мардро дар қаторае дар шаҳри берун дидааст. ӯ гуфт вақте бо дӯсташ бо украинӣ суҳбат мекарданд, ин мард аз пушт онҳоро таҳқир мекард. ба сӯям омада ба гӯшам гуфт ки ту украинӣ ҳастӣ, ту разилӣ, туро мекушему фарзандонатро тикка тикка мекунем. вақте ки аз трамвай фаромадӣ мебинам ки дар кадом истгоҳ поин мешавӣ ва бо ҳамин корат тамом мешавад. ту ва фарзандонатро ҳам таҷовуз мекунем. мария акси ин мардро гирифта ба полис хабар дод. вай гуфт ки афсарон ба ӯ гуфтаанд ки ин парвандаи ҷиноӣ нест, зеро вай ба ӯ ҳамлаи ҷисмонӣ накардааст. Чё, не веришь, что ли? баъд аз ин ҳодиса дар қатора номи ин мард маълум шудааст ки александр вабикс будааст. дар саҳфааш дар фейсбук ишора шудааст ки вай аз латвия буда дар шаҳри зурих зиндагӣ мекунад. мақомоти латвия бар зидди ин мард бо иттиҳоми ҳамла ба хонавода парвандаи ҷиноӣ боз кардаанд.